Барои ман Тоҷикистон хари зеҳни сунъӣ шудааст ин вақте ки масалан Microsoft ё Google ё Amazon дар Душанбе лабораторияи зеҳни сунъии худро кушода, беҳтарин мутахассисони соҳаи зеҳни сунъиро дар мамлакати мо ба худ ба кор гирифта, барои минтақаи Осиё технологияи зеҳни сунъиро мо аз Тоҷикистон сохта паҳн менамоем. Як чизе ки ман боварӣ комил дорам, ҳатман бояд дар соҳаи телекоммуникатсия реформа бикунем. Ҳамватанони мое ки моро танқид мекарданд, онҳо қасам карда ки чӣ хубе ки мо инро фикронишро аввал карда будем. Ин паст кардани фоизҳою қарзҳо, зиёд кардани рақобати молиявӣ, пешниҳод кардани сифати хубтари хизматрасонӣ ба мизоҷон, ҳамаи ҳадафҳо муҳимтарин бошад дар соҳаи бонкӣ, мо ҳатман бояд open banking-ро қабул намоем. Ҳадафи мо дар чи аст? Интихоби қарз на дар дасти бонк бошад, дар дасти мизоҷ бошад. Ҳамин рӯзгор агар арзиши пурраи Zippo AI 25 миллион доллари Амрико аст дар бозори яъне венчурӣ. Тибқи стратегияи миллии рушди зеҳни сунъӣ мо бояд дар ҳар мактаби мамлакат аз соли 2026 бояд зеҳни сунъӣ ҳамчун фанни умумӣ ворид гардад. Вақте ки мегӯем ки Тоҷикистон сарзамини зеҳни сунъӣ, ин образи нави мамлакат, ин видни нави мамлакат. Ман, дастаи ман, дастаи Zippo, шӯрои зеҳни сунъӣ, таҷриба, ҳамаи мо дар он як ҳадаф ҳастем ки Тоҷикистонро ба сарзамини зеҳни сунъӣ дар сатҳи ҷаҳонӣ шинос намоем. Хуш омадед, азизҷон, ба барномаи мо. Шодем аз дидори шумо, шодем ки новобаста аз хеле масруфияти зиёдатон, аммо барои мо боз вақт ин лаҳза ҷудо кардед ва бо мо ҳастед. Шояд барои бинандаҳои мо аҷиб намояд, ки чаро мо бо Азизҷон Азимӣ тавассути Zoom онлайн суҳбат доир намуда истодем, чунки Азизҷон Азимӣ берун аз Тоҷикистон муддате аст, ки дар шаҳри Дубаи Аморати Муттаҳидаи Араб зиндагӣ ва кору фаъолият доранд. Умедворем, Азизҷон, зиндагиятон онҷо хуб мегузарад. Мушоҳида намуда истодем, ки корҳоятон низ хеле хуб пеш рафта истоданд, ки атрофи он мо мехостем бо шумо суҳбат дошта бошем. Аммо биноан, азизҷон, мехостам шуморо бо як рӯйдоди хеле муҳим, яъне шуморо ба хотири ба ҷоизаи беҳтарин стартап дар Осиёи Марказӣ, ки чанде пеш дар форуми байналмилалии IT Digital Bridge, ки дар шаҳри Остона сазовор шудед, самимона шодбош бигӯям. Албатта, боиси ифтихор аст, ки дар чунин як чорабинии сатҳи баланд яке аз беҳтаринҳо шинохта шудед ва Тоҷикистонро сазовор муаррифӣ намудед. Чӣ бардошт ва таассурот аз ин чорабинӣ ҳосил намудед ва чӣ паёми калидиро барои худ пайдо намудед? Аввало, муаллима, боз як бор ташаккури зиёд. Фақат бо шумо суҳбат кунем агар, хурсанд мешавем, ки аз ҳамин дунёи зеҳни сунъӣ ва дунёи воситаи ахбори омма як намуди месседж гӯем агар паҳн менамоем. Барои ман ташаккур барои ин имконият, барои ин суҳбати имрӯза. Албатта, шумо зикр кардед, ҳоло ҳамин дар якчанд моҳи охир ман дар Дубай қарор дорам. Албатта, ба Душанбе бисёр бармегардам, аз ҳисоби он ки ҳозир мо дар ду ҷо марказ дорем, яъне лабораторияи зеҳни сунъӣ, ки калидӣ ҳастанд барои мо, ин дар Душанбе ва дар Дубай. Ва дар ин бошад, алон чӣ хеле ки шумо зикр кардед, дар шаҳри Остонаи Ҷумҳурии Қазоқистон дар форуми Digital Bridge мо сазовор гардидем ба ҷоизаи беҳтарин стартап дар соҳаи зеҳни сунъӣ дар Осиёи Марказӣ. Бисёр боиси фахр буд, ки сарвазири Ҷумҳурии Қазоқистон Алихан Смаилов ин ҷоизаро ба мо пешниҳод карданд. Ва аз тарафи худ барои ман ҳар як ин лаҳзае ки мо тавонистем, ки зеҳни сунъиро аз Тоҷикистон ҷаҳонӣ намоем, яъне зеҳни сунъие ки мо дар мамлакати худ тайёр карда истодем, онро ба дигар кишварҳо содирот намоем, ин аст барои ман ҳар як ҳамин қадам иҷроиши стратегияи миллии рушди зеҳни сунъӣ. Яъне барои ман чӣ коре ки ҳозир мо накунем, ба Дубай бием, ҳатто дар Ню-Йорк содирот шавад зеҳни сунъии тоҷикистонӣ, ин ҳамаш иҷроиши ҳамин стратегия аст, ки агар мо ба мақсадҳои он стратегия ноил гардем, яъне пас аз 15 сол, пас аз соли 2040, ки 5 фоизи маҷмӯи маҳаллии дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон аз зеҳни сунъӣ барпо шавад, ана ин аст аз ҳама ҷоизаи муҳим. Мо барои ҳамин кор фаъолият мекунем. Вақте ки ҳамин ширкати Zippo-ро ташкил кардем, Zippo AI, айнан 2 сол пеш буд, октябри соли 2021. Мақсади Zippo AI он буд, ки мо дидем, ки яке аз ҳамин лоиҳаҳое ки мо дар Тоҷикистон кардем оиди истифодаи зеҳни сунъӣ, бисёрам потенсиали ҷаҳонӣ дорад. Ин буд нармафзори скоринг, яъне программное обеспечение скоринга. Скоринг барои чӣ дар кор аст? Скоринг барои бонкҳо ва ташкилотҳои қарзӣ дар кор аст, ки дар ҳамин муддати кӯтоҳ тавонад, ки ин нармафзор маълумотҳои зиёди мизоҷро таҳлил карда, Чӣ маълумотҳои, масалан, таърихи қарзӣ, чӣ маълумотҳои шахсии он кас, чӣ маълумотҳои мобилии он кас, чӣ транзаксияе, ки он кас дар телефони мобилиашон дорад, чӣ, масалан, маълумотҳое, ки онҳо доранд дар шабакаҳои иҷтимоӣ, яъне дар умум маълумотҳои бузургро таҳлил карда, ба қарори, яъне ҳамун кредите, ки омода истодааст, ҳа ё не ҷавоб диҳад. Яъне инро одам не, балки нармафзор мекунад. Ва ҳамин нармафзор, мо вақте ки онро ташкил кардем, 2 сол пеш буд, дар Тоҷикистон оғоз кардем корро. Ҳоло ҳашт ташкилоти қарзӣ бар ҷумҳурии Тоҷикистон ин нармафзорро истифода бурда истодаанд. Дар кураи замин гӯем агар, зиёда аз 25 бонк, 25 ташкилоти қарзӣ дар ҳашт мамлакат, аз он ҷумла дар Аморати Муттаҳидаи Араб, дар Абудаби ва Дубай, ки дар инҷо бисёр ҳам системаи бонкӣ бисёр ба пеш рафта, бисёр. Ва барои мо бошад, барои чи муҳим, ки маълума мо дар Дубай, дар Арабистони Саудӣ, дар Маср ҳамин нармафзорро ба пеш барем? Барои он ки вақте ки мо аз Тоҷикистон, аз ҳамин, яъне нармафзоре, ки мо сохтагӣ ҳастем, онро содирот менамоем аз Тоҷикистон, дар Аморати Саудӣ бисёр ҳам нархи баланд ҳаст барои талаботи он намуди нармафзор ва барои ҳамин мо дар ин бозор ҳастему ҳоло бисёр ҳам кормо хуб рафта истодааст. Азизҷон, нармафзорое, ки шумо барои Арабистони Саудӣ, барои кишварҳои онҳо содирот менамоед, моделе, ки дар Тоҷикистон сохта ва таҷриба шудааст ё ки хос аст ба муҳити онҳо? Албатта, маълума, мо онро табдил додагӣ ҳастем, ки масалан, агар якум фактори бисёр муҳимро бинем, тарзи сохтани нармафзори скоринг аз тарафи Zipro як чӣ намуди фарқият дорад аз, масалан, дигар намуди ширкатҳо? Якум фарқият он аст, ки мо бисёр ҳам ҳамин диққати худро ба факторҳои макроиқтисодӣ менамоем. Яъне мо мебинем, ки агар, масалан, як нафар дар шароити имрӯза барои қарз гирифтан талабгор шавад, пас аз, масалан, гӯем, 6 моҳ, яъне ду квартал гузарад агар, ана ҳамон одам мумкин нармафзори мо як бор ҷавоби мусбит диҳад, як бор ҷавоби манфӣ диҳад. Барои чӣ? Барои ки нармафзор мебинад, ки ҳоло макроиқтисодиёт дар мамлакат чӣ тавр аст. Ва барои ҳамин ҳатман вақте ки мо нармафзорро барои бозори Саудӣ даровардем, барои бозори Аморат даровардем, мо дидем, ки албатта иқтисодиётҳои бисёр ҳам пурқудрат ҳастанд, аз ҳисоби он ки сохтори нафту газ бисёр ҳам ба пеш рафтааст дар ин ҷо. Ва барои ҳамин мо албатта табдил додем ва ҳоло бошад ҳам дида истодаем, ки масалан, мо агар дар давлатҳои Осиёи Марказӣ нармафзори мо барои пешниҳоди қарзҳои истеъмолӣ истифода бурда истодааст, дар бозори Аморат бошад, аллакай диққати зиёд аз тарафи бонкҳо на барои қарзҳои истеъмолӣ, барои он ки онҳо бисёр борақабот ҳастанд, барои он ки қарзҳои ба тиҷоратҳои хурду миёна. Мо 2 сол пеш бо шумо суҳбат дошта будем ва шумо 2 сол пеш дар бораи аввалин қадамҳоятон, нақшаҳоятон дар ҷодаи зеҳни сунъӣ бо мо суҳбат доштед. Вале аз байн он қадар вақти зиёдам нагузашт, ҳамагӣ 2 сол вақт гузашт. Шумо алон на танҳо бо нармафзорҳои худ дар ватан, балки берун аз он, ҳатто дар бозори ҷаҳонӣ низ нуфуз пайдо кардед. Шумо ин ҷаҳишҳоро интизор будед ё ин марбут аст ба қӯи сиёҳ? Чаро ман ба қӯи сиёҳ шабоҳат додам, ёдрас шудам? Чунки шумо ин консепсияро бисёр истинод меоред ва аз ин бисёр илҳом мегиред. Аз ин хотир ман мехостам андешаи шуморо пурсидам. Ташаккур барои ин саволтон, маълум, барои он ки дар ҳақиқат агар бинем, агар 2 соле ки сипарӣ гузашт аз он суҳбате, ки мо дошта будем, ҳатман он чизое, ки мо, масалан, соли 2021 фикр мекардем, дар фикру ақидаи худ дошта будем, аксариятро мо тавонистем, ки аз он нақшҳои худ ба дараҷаҳои зиёдтар расем, яъне ба дастовардҳои зиёдтар ноил гардем. Албатта, баъзе нақшҳо ҳаст, ки мо онро натавонистем, ки ҳоло ба пуррагӣ, масалан, ворид намоем, инҳо ҳам ҳаст. Лекин агар дар умум гирем агар, дар ҳақиқат ман фикр надоштам, ки 2 сол пеш мо метавонем аллакай дар байни 2 сол ҳамин нармафзори ватаниро сохта, онро ба бозорҳои пешрафтаи, масалан, Аморат, Саудӣ ворид намуда, корбарӣ намоем. Барои он ки агар мо бинем, барои сохтани нармафзорҳои сатҳи ҷаҳонӣ ин кори 5сола, 10сола, бисёрам коре, ки барои он бояд заҳматҳои зиёд бояд мо кашем. Ва ин аст як назари ман дастоварде, ки мо ҳатман бояд ҳамон фахр кунем, ки як ширкати тоҷикистонӣ, як, масалан, тими тоҷикистонӣ, дастаи тоҷикистонӣ тавонист, ки нармафзорро содирот намояд. Ва барои ин маъно акнун агар мо фикр кунем, ки Аз нуқтаи назари ҳамин теорияи қӯи, яъне чёрный лебедь, ин барои чӣ барои ман бисёр ҳам наздик аст ба қалби ман ин намуди фикрӣ? Барои он ки, масалан, мо чӣ қадар нақша намоем дар ҳаёт, шумо, масалан, ягон нақша намоед, ман ягон нақша намоям, ҳаёт ҳама вақт нақшаи худро дорад. Яъне дар охир як ҳодисаҳо мешавад, ки мо ҳаяҷон мешавем, мешавад, ки дар ҳаёт ҳамин хел намуди ҳодисаҳо шавад. Ва он ҳодисаҳое, ки мо барои фикронии худ дар вусъати худ наметавонистем фикр намоем, дар охир онҳо анамун воқеиятҳо ҳастанд, ки ҳаёти мо шуморо муайян менамоянд. Ва барои ҳамин манам фикр дорам, ки бовар кунед, ки аксарияти ҳамин дар 2-2.5 соли охир барпо гардид, ин ҳатман як намуди воқеиятҳои кӯҳистӣ мебошад ва ин ҳаётро бисёр ҳам шавқовар менамояд. Ҳамин аст ҳам фактори муҳим. Шумо мутмаин ҳастед, ки татбиқи зеҳни сунъӣ тавассути leapfrog, яъне ҷаҳиш, дар ояндаи наздик иқтисоди Тоҷикистонро ба истилоҳ аз доми даромади миёна, ловушка среднего дохода, мебарорад? Хуб, нармафзорҳои шумо, ки дар асоси додаҳо сохта мешаванд, аммо фаъолияти иқтисодӣ айни замон дар кишвар пурра ба низоми рақамӣ нагузаштааст. Чӣ гуна пас дар чунин шароит мо метавонем ба ин ҳадаф расидан? Оё имкон дорад, яъне замина дорем, ки мо тавассути зеҳни сунъӣ як ҷаҳишро ноил шавем дар иқтисод? Ин мушкилии бисёр муҳим мебошад. Яъне мушкилии асосӣ барои мо ҳатман мушкилии интернет ҳаст, лекин он мушкилӣ ҳоло дар нақшаи корбарӣ аст дар мақомоти давлатӣ. Мушкилие, ки барои, масалан, агар зеҳни сунъӣ калидӣ мебошад, ин мушкилии маълумотҳо асосан. Алакун дар ин умум мо бинем агар, системаи зеҳни сунъӣ алон дар ҳамин асоси маълумотҳо сохта шудааст. Албатта, дар он ҷо ҳам роҳҳо ҳастанд. Масалан, мо дар вақте ки нармафзори худро барои скоринг, барои ташкилотҳои қарзӣ месозем, мо истифода аз маълумотҳои таърихӣ менамоем, яъне исторические данные, валекин инчунин ҳам истифода мебарем аз маълумотҳои синтетикӣ, синтетические данные. Мақсади маълумотҳои синтетикӣ дар чи аст? Мақсади маълумотҳои синтетикӣ дар он аст, ки вақте ки шумо ба алгоритм, яъне ба системаи зеҳни сунъӣ, камтар ҳамин маълумотҳои таърихиро мегӯед ва мегӯед, ки, масалан, ба ман генератсия намо бисоз маълумотҳои навро, ки он маълумотҳо ҳақиқатан дақиқ нестанд, лекин он маълумотҳо бисёр ҳам монанд ҳастанд ба он маълумотҳои таърихие, ки мо ба он ворид кардем. Яъне камтар маълумот дорем, онро мақсад зиёд намоему ва зиёд кардаги маълумотҳое, ки аз нав ҳастем, онҳо метавонанд бисёр монанд бошанд ба маълумотҳои дақиқӣ, он таърихӣ. Ин намуди роҳҳо ҳам ҳаст. Яъне алма мо акнун дар дунёи стартап ҳастем. Мо чӣ мушкиле бар сари мо набошад, бовар кунед, ки мо аз он мебароем ва ягон мушкиле нест, ки мо аз он ҳатман даст бикашем. Ва агар, масалан, дар сатҳи давлатӣ агар гӯем агар, масалан, ман ҳамчун бисёр хурсанд ҳастам, ки ҳамчун раиси шӯрои зеҳни сунъӣ назди Вазорати саноат ва технологияи нави Ҷумҳурии Тоҷикистон роҳбари ин шӯро ҳастам. Дар он ҷо мо бо ширкатҳои дохилӣ суҳбат менамоем, бо мақомотҳои давлатӣ суҳбат менамоем. Ва мақсади мо дар чи аст? Дар охир ҳамин дар солҳои наздик мо бояд ҳамин марказҳои маълумотро паҳн намоем, дата центр. Ин аст як лоиҳаи бисёр муҳиме, ки Вазорати саноат ва технологияи нав инро роҳбарӣ карда истодааст. Ва тибқи стратегияи миллии рушди зеҳни сунъӣ дар он ҷо мо навишта ҳастем, ки яке аз муҳимтарин компонентҳои иҷроиши стратегия ин сохтани портали давлатии маълумоти кушод, яъне open data, открытый данные. Ва мақсади ин портал дар чи аст? Вақте мо дата центрро паҳн менамоем, дар он ҷо маълумотҳои давлатӣ тибқи централизатсия, масалан, як базаи бузург мешавад, ки мегӯям, ки Азизҷон Азимӣ соли таваллуд дар ин мактаб хондагиаст, дар ин, масалан, касабхонаҳо вуҷуд дошт, ин намуди таърихи таърихӣ дорад. Ҳама ин маълумотҳо дар як база вақте ки мешавад, пас аз он мо метавонем тибқи ҳамин портали давлатии маълумоти кушод имкониятро диҳем ба, масалан, таҳлилгарон, ба ширкатҳои ватанӣ, ба стартапҳо пешниҳод намоем ин маълумотҳоро, ки аз базаҳои давлатӣ дар як база бояд ҷамъ шавад тибқи деперсонализатсия, яъне маълумотҳои шахсиро аз байн мебарем, ягон айдиро мемонем ва ин маълумотҳоро пешниҳод медиҳем. Билохара ягон нафаре, ки мехоҳад тадқиқот барад, ягон нафаре, ки мехоҳад стартап созад, нармафзор созад. Азизҷон, ин дата центр, маркази маълумотҳо дар назди Вазорати саноат ва технологияи нав ҷойгир мешавад? Ин лоиҳае, ки вазири саноат ва технологияи нави Ҷумҳурии Тоҷикистон ин лоиҳаро пешниҳод кард, ин як, яъне ҳамкорӣ байни мақомотҳои давлатӣ ва сохтори хусусӣ. Ман медонам, ки ширкатҳои, масалан, телекоммуникатсиони мо дар ин ҷо ҳам кор карда истоданд. Ва мақсад он аст, ки ин дата центр маълумотҳои ҳам давлатию ҳам сохтори шахсиро якҷоя намуда. Дар вусъати, масалан гӯем агар, ҳамин интернети дохили мо бисёр ҳам имконияти бузург медиҳад, ки алгоритмҳо тез кор намояд. Ва кафолати бехатарии маълумотро кадом мақомот ба ӯҳда мегирад? Ин ҳатман маълумот акун дар он ҷо як чанд қатор ҳаст. Масалан гӯем, вақте ки мо маълумотҳои давлатӣ дар бораи он суҳбат рафта шудааст, тибқи стратегияи миллии рушди сунъӣ ҳам ин ҳатман бояд сертификатсия, бояд стандартизатсия аз тарафи мақомотҳои дахлдор, мақомотҳои амниятӣ бояд дар ин ҷо баҳои худро пешниҳод намоянд ва дар ин ҷо бошад элементҳои байналмилалӣ ҳастанд, масалан ISO сертификатсияи байналмилалӣ ҳастанд, ки дар соҳаи амнияти кибер ва амнияти интернет, ки онро бояд ҳатман мо равона кунем. Барои ҳамин ман боварӣ комил дорам, ки масалан чӣ тавре ки дар мамлакат ЕКЦ вуҷуд дорад, Единый коммуникационный центр, алон ҳар хел фикр ҳастанд оиди корбарии он марказ, лекин як чизе ки бояд ҳатман мо бо тарзи объективӣ фармуш диҳем, ки ин марказ тавонист, ки ҳамин амнияти маълумотҳои дохили кишварро таъмин намояд. Албатта, сурати интернетро ба назари ман бисёр ҳам мушкил намуд, ин факт аст ва инро мо бояд фаҳмем, ки ҳамин дахл таъсис кардани ин марказ тавонист, ки нархи интернетро дар як фасл боло барад ва сифати интернетро паст барад, лекин амнияти маълумотҳои дохилиро ҳатман таъмин намуд. Ва мақсади мо он аст, ки ҳамин маркази Open Data, ки Вазорати саноати технология корбарӣ карда шудааст, ин чизи ҳатмӣ аст, маълум, чизи ҳатмӣ аст. Баъд аз оне ки роҳбари давлат масъалаи сифату суръати интернетро дар паёми худ беҳтар намудани шароитҳоро таъкид доштанд, шароити корӣ чӣ хел шуд? Оё беҳтар шуд сифату суръати интернет? Дуруст, аслан инҷо бояд қайд кунем, ки вақте ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми худ ин супоришро доданд, мо бисёр хурсанд будем, барои он ки ин як сигнал буд, ки яъне ба ҷомеае ки мо ин мушкилиро фаҳмидем, таҳлил кардем ва пешравии онро таъмин хоҳем кард. Ва як чизе мо бояд фаҳмем, ки маълумот ин процессе ки вақтро яъне талаб менамояд, яъне ин дар як шабонарӯз ин чиз ҳал намешавад ва ҳал нахоҳад шуд. Чизе ки роҳбари давлат зикр карданд, мо бояд аз ҳар нуқтаи назар ин проблемаро ҳалашро бинем. Як чизе ки ман боварӣ комил дорам, ҳатман бояд дар соҳаи телекоммуникатсия реформа бошад, яъне табдилот бошад. Чӣ намуди табдил? Агар мо камтар варақ занем, маълумот, дар солҳои 2000 Ҷумҳурии Тоҷикистон яке аз пешрафтатарин мамлакатҳо дар минтақа буд дар соҳаи алоқа, яке аз ҳама пешрафта. Мо аввалин мамлакат будем, ки дар байни давлатҳои СНГ гӯем агар, мо аввалин 3G-ро ворид карда будем. Соли 2005 буд, хато намоям. Ва яъне чӣ фарқият ҳаст аз он давра? Фарқият он аст, ки ҳамин солҳои 2015-16 табдилҳое ки дар ҳамин соҳаи телекоммуникатсия шуд, онҳо рақобатро паст карданд байни ширкатҳои нобиқ ва дар охир чӣ шуд, ки ҳамун баъзе мамнуъиятҳое ки ҳоло ҳастанд барои ворид кардани интернет аз хориҷа, ин ба чӣ оварда расонд? Ба оне ки дар ҳама намуди системаи иқтисодӣ ки шумо агар монополия дошта бошед, дар он ҷо ҳатман рақобат паст меравад ва дар охир сифати охир паст меравад барои мизоҷон. Инро ҳам мо дар ҳамин соҳаи телекоммуникатсия дар Ҷумҳурии Тоҷикистон дидем. Вобаста ба танзим гуфтед, танзими соҳаи зеҳни сунъӣ дар Тоҷикистон мо Шӯрои зеҳни сунъиро дорем. Мандати ӯ аз таҳия ва пешниҳоди ҳуҷҷатҳо, барномаҳо иборат аст, аммо танзим ва ҳамоҳангсозӣ ва таъмини амниятро дар ин ҷода кӣ ба ӯҳда мегирад? Оё ба фикри шумо зарурияти таъсиси як мақоми дахлдори соҳа вуҷуд надорад? Албатта не, маълум. На аз баски он ки ман худам дар ҳамин сохтори хусусӣ ҳастам, ин принсип муҳим нест. Танзиму назорати зиёдиро карда ҳамо метавонем. Барои ҳамин фикр ақида зиёд дар кор нест. Билохира як мақомот ташкил мекунем, мегӯем ки сертификатсия шавад алгоритмҳои зеҳни сунъӣ, инро ҳама карда метавонад. Барои фикронӣ зиёд дар кор нест. Фикронии дақиқ дар кор аст барои он фаҳмидан, ки чӣ тавр анамун аргументе ки шумо дар оғози суҳбат мегуфтед, чӣ тавр мо бояд ҷаҳиш, яъне пешрафти зеҳни сунъиро алоқа намоем ба пешрафти босуръати иқтисодиёти мамлакат. Пешрафти босуръати иқтисодиёт аз зеҳни сунъӣ намешавад дар он ҳоле ки мо агар аз рӯзи аввали зеҳни сунъӣ танзим намоем, назорат намоем, мониторинг намоем ва чӣ намуди маҳдудиятро бар сари ин технологияи бечора ба пеш монем. Ман дар як чӣ фикрам боз аст, ки мо масалан баъзе одамон ҳастанд, ки мегӯянд 2 сол пеш боварам намекарданд. Мо бо шумо ҳамин суҳбат кардем, 2 сол пеш мардум бовар намекард оиди зеҳни сунъӣ, мегуфтанд, фантастика паст мешавад. ChatGPT мана барпо гардид, баъд ҳамаи дунё ҳозир гуфтааст, ки зеҳни сунъӣ дар ҳамватанони мое, ки моро танқид мекарданд, онҳо қарсак карда истоданд, ки чӣ хубе, ки мо инро фикронишро аввал карда будем. Лекин акнун бояд мо, вале ман аз ин нуқтаи назар, масалан, чӣ инсон ҳуқуқ дорад, мо бояд ҳамин ҳуқуқи алгоритмро ҳам фаҳм намоем. Барои чӣ ман инро гуфта истодам? Масалан, вақте ки коргари бонк қарор қабул мекунад оиди пешниҳоди қарз, ӯ қарорро бо фикрони худ қабул мекунад. Вақте ки алгоритми зеҳни сунъӣ ҳамин қарорро қабул мекунад, барои чӣ мо бояд ягон назорати алоҳида барои зеҳни сунъӣ намоем? Мо вақте ки вай коргари бонк қарор қабул карда истодааст, мо намегӯем, ку ягон назорати ҳамин элементҳои бонки миллӣ ҳаст, принсипҳои пешниҳоди қарз аз тарафи бонки миллӣ, инструксияҳои бонки миллӣ ҳамон кофӣ ҳастанд ва алгоритми зеҳни сунъӣ ҳам бо ҳамон инструксияҳои бонки миллӣ ҳатман бояд дар назорат бошад, дуруст. Лекин барои чӣ мо бояд одамро назорат накарда, алгоритмро зиёдтар назорат намоем? Воқеан, дар бораи ҷанбаи ахлоқии зеҳни сунъӣ баҳсҳо хеле зиёд ҳастанд. Бархе аз он бар он назаранд, ки барои пешгирии паёмадҳои нохуш бояд зеҳни сунъиро танзими ҷиддӣ кард, вале шумо ба ин ақида розӣ нестед ва як шарҳеро дар Фейсбуки шумо мо дидем, ки унҷо чунин изҳор доштед вобаста ба ин масъала. Шумо мегӯед, ки худи инсон комил нест ва на ҳамеша иқтидори қабули қарори ратсионалӣ дораду хато мекунад. Пас чаро алгоритм комил бошад? Бешубҳа, алгоритм бояд нисбат ба инсон натиҷаҳои оптималии бештар диҳад ва маҳз ин аст сабаби асосии коркарди он. Ва вобаста ба ин инсайти шумо дар зеҳни мо чунин пурсиш ба вуҷуд омад. Яъне шумо қайд намудед, ки натиҷаи оптималӣ додан аст ҳадафи асосии зеҳни сунъӣ. Нармафзорҳое, ки шумо месозед, масалан, нармафзори скоринг, натиҷаи оптималии ӯ бар суди мизоҷони бонк аст ё бар суди бонкдорон аст? Бисёр саволи хуб, малима, бисёр саволи хуб. Акнун дар ин ҷо акнун мо бояд якчанд фикрро ҳисоб кунем. Фикрони аввал он аст, ки масалан, худи ширкати Zip AI-ро бинем, агар мо ширкати B2B SaaS мегӯем, яъне як сохтори технология аст, ки software as a service, яъне мо нармафзорро ҳамчун хизматрасонӣ пешниҳод менамоем ба бонкҳо. Ва дар ин ҷо ҳатман дараҷаи аввал ин дараҷаи он аст, ки мо бояд ҳамин мақсадҳои молиявии бонкҳоро ба амал биёрем. Ин аст ҳадафи ширкати мо ҳамчун стартап. Валекин ҳатман мо фикрҳое мекунем, ки масалан, агар мо аз нуқтаи назари мизоҷ фикр кунем, ин намуди дунёи молиявӣ оптималӣ аст барои мизоҷ. Як консепсия аст, малима. Ман боварӣ комил дорам, ки мо онро як сол пеш формулировка карда будем, аллакай мана пуш мондем, яъне Қазоқистон инро ҳоло карда истодааст. Ин консепсияи open banking, яъне бонкдории кушод, открытое банкирование. Open banking барои чӣ муҳим аст? Агар мазмуни open banking-ро бинем, ин соли 2017 дар Иттиҳоди Аврупо қабул карда буд ва 6 сол сипарӣ гашт ва чӣ дараҷаҳо ноил гарданд мамлакатҳое, ки open banking-ро қабул карданд. Якчанд роҳи open banking ҳаст. Роҳе, ки Иттиҳоди Аврупо карду ҳоло Қазоқистон онро карда истодааст, ин роҳи мандат аз тарафи Бонки Миллӣ, яъне Бонки Миллӣ ворид мешавад, мегӯяд, ки ҳама иштирокчиҳои бозори молиявӣ, шумо ҳатман бояд як API созед, тавре ки мана QR ягона шуд ку, малима, QR ягона шуд аз ҳисоби ки Бонки Миллӣ ворид шуд, гуфт, ки бояд ягона QR бошад. Ҳамин ягона API бошад, ки бонкҳоро пайваст намояд, ва ягона офертае, ки тибқи он мизоҷ розигии худро ба бонк медиҳад, ки барои истифодаи маълумоти транзаксия, на таърихи қарзӣ, ин ҳатман ҳаст, транзаксияи худ дар ҳар хел бонкҳо анами шавад. Агар маълум, мо инро бисёр ҳам тарафдори ин ҳастем. Мо инро, масалан, агар вай бошад, мехоҳем, ки лоббировать намоем, барои ин ки бисёр табдили муҳим барои мизоҷ аст ва умедворам, ки Қазоқистон онро карда истодааст. Дар Қазоқистон мушкили худ ҳаст, валекин дар мамлакати мо агар приоритети мо ин паст кардани фоизҳои қарзҳо, зиёд кардани рақобати молиявӣ, пешниҳод кардани сифати хубтари хизматрасонӣ ба мизоҷон, ҳамин ҳадафҳо муҳимтарин бошад дар соҳаи бонкӣ, мо ҳатман бояд open banking-ро қабул намоем. Вақте ки онро қабул менамоем, ана баъд мебинед, ки маълумот чӣ қадар алгоритмҳои зеҳни сунъӣ хубтар мешаванд, яъне онҳо маълумотҳои боз ҳам зиёдтарро таҳлил менамоянд бо истифодаи маълумотҳои мизоҷ. Мо ҳоло платформа кардем Aion TJ, Aionро AION точка TJ, нуқта TJ. Ин платформа мақсад чи аст, маълумот? Яъне мо таҳлил карда маълумотҳои мизоҷро ба мизоҷ пешниҳод мекунем, ки масалан ҳар хел бонкҳо чӣ намуди қарзҳоро пешниҳод карда метавонанд. Ҳадафи мо дар чи аст? Интихоби қарз на дар дасти бонк бошад, дар дасти мизоҷ бошад. Мизоҷ интихоб кунад, ки чӣ бонк мутмаин бошад. Ва дар оянда ҳамин open banking агар шавад, маълумот, мебинед, ки Айон чӣ тавр баъд ба мизоҷон, яъне хизматрасонии худро метавонад пешниҳод намояд. Яъне барои агар маълумоти шаҳрвандро дар ҳамон маҳзани маълумоти ягона ворид кардан, ҳатман иҷозати шаҳрванд лозим аст дар бораи ҳамон транзаксияе, ки шумо Ҳатман. Ва мизоҷон ҳақ доранд, ки баръакс ки аксарият аз ин истифода намебаранд, лекин ҳақ доранд, ки аз он рад намоянд, яъне бигӯянд, ки не, ман намехоҳам, ки таърихи қарзи ман пешниҳод шавад. Албатта, ин эҳтимолияти гирифтани қарзро паст менамояд, лекин ин намуди ҳуқуқи молиявӣ зеҳнигар дар бозор ҳаст ва вуҷуд дорад. Мо дар бораи комил будани зеҳни сунъӣ гуфтем. Ҳамон масъалаи комил будани зеҳни сунъӣ низ бархе аз нобиғаҳои технологиро ба изтироб овардааст. Пажӯҳишгоҳи The Future of Life, ки машғули таҳқиқи хатарҳои ба инсоният таҳдид мекарда аст, соли ҷорӣ як изҳоротеро пахш намуд, ки дар он ҷо яъне ки эълон намуд, ки моратория барои рушди минбаъдаи зеҳни сунъӣ ҷорӣ карда шавад. Ва зери ин мактуб Илон Маск, Стив Возняк, Элизер Ютковский ва даҳҳо нафари дигар, ки фаъолияташон ба таҳқиқ ва рушди зеҳни сунъӣ алоқаманд аст, имзо гузоштанд. Аз ҷумла Элизер Ютковский, ки дар бораи зеҳни сунъӣ таҳқиқотҳои хеле зиёде гузарондааст, чунин мегӯяд, ки дар шароити кунунӣ эҷоди зеҳни сунъии пуриқтидор паёмади аз байн бурдани тамоми ҳаёти биологии рӯи заминро дорад. Андешаи шумо дар ин бора чи аст? Вақте ки ҳамин чиз амалиёт шуд, ҳатман манам фикр кардам оиди ин чиз, ки чӣ намуди масалан хавфҳои мо бояд ба назар гирем. Акнун бояд мо аввал зикр намоем, ки ин тадқиқотчиёне ки ё ин масалан одамоне, ки дар соҳаи бизнес ҳастанд, Илон Маск ё тадқиқотчиёне, ки шумо номбар кардед, инҳо дар худи соҳаи зеҳни сунъӣ ҳастанд. Аммо бигзор гирем Илон Маскро. Савол пайдо мешавад, ки хуш, барои чӣ Илон Маск аз ин мактуб дастгирӣ кард, лекин ширкати худро дар соҳаи зеҳни сунъӣ ташкил кард? Баъд аз он ҳайрон мешавад одам. Яъне двойной стандарт шудааст, маълум. Тадқиқотчиёне, ки шумо гуфтед, ина бинед, ки маълума, ҳозир бигзор тақрибан гӯем агар, масалан, дар дунё чанд ҳазор тадқиқотчи аст дар соҳаи зеҳни сунъӣ? Бигзор 10-15 ҳазор. Зиёд нест, маълума. Агар дар замин 7 миллиард, 8 миллиард одам, 10-15 бисёр шумори кам аст ва аз ҳамон 45 дар Тоҷикистон ҳаст. Ако дар ин ҷо, маълума, аз ин 10-15 ҳазор ҳатман 100 нафар, 200 нафар тадқиқотчӣ мешавад, ки онҳо ҳамвақт танқид менамоянд. Ин вай ҳаст. Нуқтаи шахсии ман чи аст, агар ба шумо пешниҳод намоям? Масалан, асри 18, 19, вақти ҳамон инқилобҳои индустриалӣ пешниҳод карда, аввал дар Бритониёи Кабир, баъд дар Амрико, чӣ шуд? Ҳама бо даст масалан ягон матоъҳоро истеҳсол мекарданд. Баъд механика пайдо шуд, яъне механике, ки метавонад ҳамин кори дастиро тезтар намояд, зудтар намояд, бе ягон истифодаи меҳнати одам. Дар ҳамон вақт аввал чӣ мегуфтанд? Ҳатман 10, 15, 20 фоизи мардум ҳаст, ки мегӯяд, ки ин оқибати дунё, апокалипсис, мардум бекор мемонад, ин ҳама дастӣ кор мекард, акнун механика пайдо шуд, ин чӣ? Мо бояд механикаро намонем пайдо шавад, мо бояд истеҳсоли механикаро баҳс намоем. Ин ҳама вақт мешавад, ҳама. Дар охир ҳамин агар 200, 300 соли охирро бинем, ҳамин чор инқилоби индустриалӣ шуд, аз Бритониёи Кабир оғоз карда, баъд паҳн шуд. Мо дар натиҷа чӣ дидем? Дар натиҷа ҳаёти инсон беҳтар шуд, ҷойҳои корӣ зиёдтар ташкил шуд, балки кам шуд? Хизматрасонӣ, сифати ҳаёт, мактаб, ҳамин мактабҳо, агар инқилоби индустриалӣ намешуд, 150 сол пеш мактабҳо пайдо намешуданд. Ман системаи ҳамирӯзае, ки мактаб мо дорем, ин 100 сол таърих дорад. Зеҳни сунъиам ман боварӣ комил дорам, ки пас аз 30 сол, 60 сол, 70 сол мо мебинем, ки чӣ тавр ҳаёти мои шуморо пурра пурра иваз менамояд, пурра. Барои ҳатман хавфҳо дораду дар умум ҳаёт беҳтар мешавад. Мо бояд, маълума, баҳо диҳем, ки ягон чиз идеалӣ нест, зеҳни сунъиам идеалӣ нест. Чӣ нисбатан беҳтар аст? Нисбатан зеҳни сунъӣ беҳтар аст ё он ҳаёте, ки мо имрӯз дорем? Агар муқоиса кунем. Тарс аз ин доранд, маҳз аз ҳамин комил шудани зеҳни сунъӣ, ки вай метавонад оянда ҳаёти инсонро дар дасти худ гирад, яъне танзим кунад, яъне инсон аз зеҳни сунъӣ вобастагӣ пайдо мекунад, аз ин хатар доранд. Ва тасаввур кунед, ки, азизҷон, агар, масалан, зеҳни сунъӣ дар дасти ягон мизантроп афтад. Ин ҷашни муаллима ҳатман хавфҳо ҳастанд, ҳатман. Барои чӣ? Барои он ки чихеле ки ман ба шумо гуфтам, дар охири рӯз зеҳни сунъӣ ин як инструмент аст, муаллима. Ва мо агар бояд зеҳни сунъиро агар нахоҳем, ки ба натиҷаи бад расонад, бояд одамои бадро аз ин дунё барем. Ва ин чизе мо мефаҳмем, ки то он вақте ки ягон нияти бад аст, зеҳни сунъӣ, ягон технологияи оддӣ, ягон линия регрессия, ҳама чиз ин инструмент аст. Барои ҳамин мо бояд решаро бинем, ки реша ин нияту мақсад, он чизро аз байн бурдан. Акун ҳоло, афсӯс, ки ин хел намуди дунё вуҷуд надорад. Ва алон мо дорем ягон, масалан, ягон институт бошад ё ягон механизм, ки дар сатҳи ҷаҳонӣ тавонад анамин фаъолияти зеҳни сунъиро, анамин ҷиҳатҳошо, яъне ки амният таъмин кунад, бехатариро, яъне назорат барад? Ҳатман. Акун 2 рӯз пеш, муаллима, роҳбари анамин аз ҳама бонуфузтарин ширкати байналмилалии дунё ООН ине пешниҳод кард, ки Global Advisory Board, яъне як шӯро таъсис буд, ки оиди зеҳни сунъӣ мақсад он аст, ки дар ҳамин сатҳи байналмилалӣ фикр кардан оиди назорати зеҳни сунъӣ. Яъне ин чиз солҳо дар кор, ки ягон комиссия шавад, ягон шавад, вале ҳатман шумо маро дуруст фаҳмед, ман боварии комил дорам, ки ягон вақт мешавад, ки пас аз 5 сол, 10 сол, 15 сол, ки мо ба он рафта мерасем, ба он назорат. Ҳоло ба вақт аст, биёд монем, ки ҳамин зеҳни сунъӣ пеш равад, баъд бинем, ки чӣ намуди мушкилот дораду ҳамчун стартап кор кунем, иқтисодоти мо аз ҳамон пеш равад, ки мо онро маҳдуд накарда монем, ки ҳамин чиз як эффекти мусбӣ барои мамлакат дошта бошад. Дуруст, азизҷон. Ширкати шумо Zipl AI алон дар Дубай, чӣ хеле болотар гуфтем, фаъолият дорад. Сабаби дар Дубай фаъолият доштанаш ин вуҷуд надоштани заминаи ҳуқуқӣ барои рушди сармоягузории венчурӣ аст, ки шумо дар Тоҷикистон фаъолиятатонро пеш натонистед бурдед ва дар Дубай фаъолият доред, ё ягон сабаби дигар? Аз ҳисоби он ки ширкати мо глобалӣ аст, яъне мо мақсади мо он аст, ки содирот кардани он нармафзори скоринг аз Тоҷикистон. Барои ҳамин мо, масалан гӯем агар, ширкатҳои худро дар якчанд минтақа дорем: дар Тоҷикистон, дар Қазоқистон, дар Астана Хаб, масалан, дар Ӯзбекистон, дар IT парки Тошканд, дар Аморат ва дар DIFC, Dubai International Financial Center, маркази байналмилалии молиявии Дубай, дар Амрико дорем. Барои чӣ? Барои он ки дар ҳар минтақа, маълума, қоидаи худаш ҳаст ва мо бояд ҳатман риояи он қоидаро дар ҷуғрофияи минтақаи худ, ки дар он ҷо, масалан, мо мехоҳем паҳн намоем нармафзори скорингро, мо ҳатман бояд риоя намоем. Барои ҳамин мо дар ҳамин чӣ минтақае ки кору фаъолият дорем, ҳатман, масалан, ширкатро дорем. Акнун дар Ҷумҳурии Тоҷикистон шумо чӣ зикр кардед, як мушкилӣ, як монеа вуҷуд дорад, монеаи бисёр ҳам, ба назари ман, калидӣ. Ин монеаи шумо зикр кардагиатон оиди вуҷуд надоштани яъне системаи, гӯем агар, ҷалб кардани сармояи венчурӣ. Ҳатман дар Дубай ин намуди қоида вуҷуд дорад, дар Қазоқистон дорад, дар Ӯзбекистон дорад, дар Тошканд ҳам ин намуди ҳуқуқӣ ҳаст, аммо ки, масалан, дар Тоҷикистон ҳоло вуҷуд надорад. Ва барои чӣ ин монеа аст? Барои он ки шумо агар стартап бошед, масалан, аз шаҳри Душанбе шумо як нармафзор сохтед, аллакай содирот кардасед ба дигар кишварҳо, ягон сармоягузоре ки аз Амрико ё Сингапур ёбед, вай сармоягузор наметавонад, ки ба ширкати тоҷикистонии шумо ворид шавад ҳамчун сармоягузор. Барои чӣ? Он инструментҳое, ки тибқи он стартапҳо сармоя ҷамъ мекунанд, масалан, SAFE, Simple Agreement for Future Equity, имрӯз сармоягузор ба шумо сармоя метиҳад ва дар оянда, дар раунди ояндаи сармоягузорӣ, ки шумо як раунди нархгузор менамоед, шумо баъд пешниҳод менамоед, ки, масалан, фалон фоиз ба ин намуди сармоягузор тааллуқ дорад. Ин намуди инструмент дар, масалан, қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон вуҷуд надорад ҳоло. Барои чӣ? Барои он ки қонун оиди сармоягузори венчурӣ вуҷуд надорад, принсипҳои, масалан, андоз, принсипҳои назоратӣ нестанд ҳоло ва ин ҳатман монеаи бисёр бузург аст. Аммо ман медонам, ки, масалан, дӯстони мо аз бизнес инкубатори давлатӣ назди Кумитаи сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ, онҳо кор карда истоданд дар ин соҳа, корбарӣ шуда истодааст, валекин ин чиз зудтар бояд шавад. Барои ки, масалан, мо мисол ҳастем, ки ширкати Зипл Мо сармоягузорони хориҷиро наметавонем, ки ба ширкати Тоҷикистони худ ворид намоем, ҳамчун, масалан, safe инструмент, барои ки ин хел инструмент вуҷуд надорад. Ягон назоратчии андоз агар биёяд, ман инструмент safe ро пешниҳод намоям, ҳар кас тибқи қонун наметавонад онро таҳлил намояд. Ин ҳатман мушкилии бузург аст. Дуруст аст. Ва мисли шумо, ман фикр мекунам, ҳастанд ҷавоное, ки идеяҳо доранд, стартапҳо доранд, вале онҳоро татбиқ карда наметавонанд, чунки сармоягузории венчурӣ дар Тоҷикистон баъзе ҳуқуқӣ надорад. Ҳатман, ин хел мисолҳо аллакай ҳастанд ва ин маҷбур менамояд, ки, масалан, стартаперони ҷавоне, ки ягон идеяи технологӣ доранд, онҳо маҷбур ба кишварҳои дигар мераванд, ки дар он ҷо механизми ҳуқуқии венчурӣ вуҷуд дорад. Азизҷон, сармоягузорони ширкати шумо киҳоянд ва айни ҳол арзиши ширкати Zipl AI чӣ қадар аст? Мо зиёда аз 10 сармоягузор дорем дар ширкати худ, сармоягузорони ҷаҳонӣ. Агар сармоягузор мегӯем, ки онҳо қисми зиёди ширкатро доранд, нисбатан зиёд, ин, масалан, фонди Тумар. Фонди Тумар ин фонди якҷояи Бонки Ҷаҳонӣ, дар он ҷо Бонки Ҷаҳонӣ аксарияти лоиҳаро кардааст, ва ҳукумати Ҷумҳурии Қазоқистон. Дуюм, масалан, гӯем агар, фонди Престо, ин аз Иттиҳоди Аврупо аст. Боз дигар, агар гӯем агар, фонди Battery Road, Battery Road, ин фонди амрикоӣ венчурӣ аст. Ва мана сармоягузор намо ин бонки аморатӣ, Commercial Bank International, CBI. Ин яке аз ҳама дар ҳамин соҳаи инноватсия пешрафттарин бонкҳои дар ин минтақа аст, ки онҳо сармоягузори Зипл ҳастанд. Ва дар умум, ҳамин рӯз гӯем агар, арзиши пурраи Зипл AI 25 миллион доллари амрико аст дар бозори ҳамин венчурӣ. 25 миллион доллар, ин бо назардошти он созишномое, ки шумо ба наздикӣ дар форуме, ки моҳи сентябр дар Тоҷикистон баргузор гардид, шумо чанд созишномаро имзо кардед, бо назардошти ҳамон. Дуруст, муаллим. Суръати даромади, зиёд шудани даромади стартапи мо бисёр тез аст, яъне ҳар моҳ қариб 25% зиёд шуда истодааст даромади ин ширкат. Хуб, ширкатҳои Амрико ва Аврупо низ бо шумо ҳамкорӣ доранд. Бо вуҷуди он ки зеҳни сунъӣ дар он ҷо хеле рушд ёфтааст, кадом омил боиси рақобатпазирӣ дар мавзӯъҳои шумо шуд, ки онҳо ба шумо таваҷҷӯҳ пайдо карданд? Ҳатман. Акун барои ҳамин, маълум, ман як чи бисёр муҳим ҳаст, ки бояд қайд кард, инам боиси ифтихор аст барои дастаи мо. Он алгоритме, ки мо худмон ҳозир сохта истодаем, он дар процесс ҳаст, мо пурра ҳоли то охир бурдагӣ нестем он корро. Ин сохтани алгоритми нави зеҳни сунъӣ аз тарафи ҳамин мутахассисони Тоҷикистон. Мо чӣ кор карда истодаем, маълум? Мо айнами алгоритмро гирифта, ҳозир алгоритми нав карда истодаем, ки он бояд бисозад, ки, масалан, барои соҳаи бонкиву соҳаи иқтисодӣ на танҳо сохтани маълумотҳои монанд ба маълумотҳои зотӣ, балки маълумотҳои синтетикие, ки онҳо монанд бошанд ба давраҳои кӯҳи сиёҳ. Яъне агар чёрный лебедь шавад, мо маълумотҳои воқеии мо фарқ мекунанд ба вақте ки кӯҳи сиёҳ мегӯем, ин ягон ҳодисае, ки стандартное распределение мегӯем, се баробар аз миёна баландтар ва пасттар аст. Ино standard deviation мегӯянд, як чизи бисёр техника, камтар техника аст, он намедонам чи ба тоҷикӣ муайян намоем. Ин чизи бисёр ҳам редкий гӯям, бисёр ҳам кам пайдо мешавад. Ва вақте ки шумо, масалан, модели скоринг месозед бо истифодаи данные ҳои нормальное распределение, ва вақте ки кӯҳи сиёҳ вуҷуд меояд, мисли пандемия, мисли ягон ҷангу ягон ҳодиса, ин намуди ҳодиса дар маълумотҳои шумо дар пештара нест. Ва алгоритми шумо чӣ кор мекунад? Он намефаҳмад чӣ хел қарор қабул кардан. Алгоритме, ки мо сохта истодаем, мақсади он чи аст? Агар ҳамин ҳодисае, ки бисёр ҳам вуҷуд надошта, дар маълумотҳои пештари шумо ба амал биёяд, алгоритм бояд фаҳмад, ки ин чӣ намуди ҳодиса асту ба он як намуди реаксия намояд. Ва ин бисёр кори вазбин аст, бисёр фаъолони мо корбарӣ карда истодаанд. Мо ҳатто як дар Зипл қисми мутахассисро ҷудо кардем, дар шаҳри Душанбе корбарӣ карда истоданд, дар шаҳри Хуҷанд. Ва акнун мо агар ноил гардем, ки шавад, дар охир ин бисёр чизи ҷолиб мешуд, бисёр чизи ҷолиб, валекин ҳоли заҳматҳои зиёд киштан барои ба он ноил гаштан. Нармафзорҳои шумо аслан дар соҳаи финтек ҳастанд. Ҳарчанде ки дар кишвар, масалан, бозор дар соҳаи маориф, саноат, тандурустӣ, бозори кишвар холӣ аст ва ниёзмандиам ба соҳаи зеҳни сунъӣ бештар буд, вале шумо афзалият додед ба соҳаи бонкдорӣ. Чаро? Барои он ки Агар мо аз нуқтаи назари иқтисодӣ нигоҳ кунем, маълума, яке аз факторҳои муҳимтарин барои пешрафти иқтисодиёт ин имконияти дастрас намудани молия ва сохтори бонкӣ. Ин як, гӯем агар, мотор ҳаст, яъне ин қалб ҳаст, ки барои пешрафти ҳамин иқтисодиёт фундаментро месозад. Барои ин, аз нуқтаи назари мо агар гирем, маълума, ман бовари комил дорам, ки мо бояд аввалин дараҷаро ҳамин соҳаи финтех, яъне технологияҳои молиявиро ба пеш барем. Лекин бояд қайд кард, ки масалан, мисоли, агар соҳаи маорифро гирем агар, мо аллакай дар он ҷо кор карда истодем. Як бисёрам лоиҳаи хуб аст, як алгоритме, ки мо сохтагӣ ҳастем, бисёр ҳам як ҳамкории ҷолиб шуд. Ин аст як лоиҳа дар якҷоягӣ бо ЮНИСЕФ, бо Вазорати маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон, бо Вазорати меҳнат ва шуғли аҳолӣ. Лоиҳа аз чӣ иборат аст? Истифодаи зеҳни сунъӣ барои, масалан, ёфтани, муайян намудани кадом намуди ихтисос барои мактабҳо дуруст меояд дар оянда. Ва ин чиз барои чӣ бисёр муҳим аст, маълума? Барои ин ки ҷавонои мо вақте синфи, масалан, 9-10 мешаванд, онҳо фикрҳои ояндаро ҳоло накарда истоданд, ки кадом ихтисос, чӣ намуди ихтисос, чӣ бояд бошад. Ва ин чизро барои беҳтар намудан мо гуфтем, ки пешниҳод кардем, ки ҳатман бояд мо зеҳни сунъиро ягон намуди ихтисосҳои алтернативӣ пешниҳод намояд ба ҷавонон. Масалан, агар шумо ягон намуди аналитикӣ малакаҳо дошта бошед, агар он намуди малакаҳоро мо истифода барем ва пешниҳод намоем, ки мумкин шумо математика хуб меояд, зеҳни сунъӣ хуб меояд, барномасозӣ хуб меояд. Ва ин алгоритм аллакай мо онро тест кардем, зиёда аз 5000 нафар дар кишвар тестро гузаштанд, ки бо он тест мо муайян мекунем, ки се ихтисосе, ки ба шумо дуруст меояд. Ва баъд аз муайян кардани он се ихтисос мо пешниҳод менамоем, ки кадом курси омӯзиши берун аз дарсӣ ҳаст дар ноҳияи шумо, дар шаҳри шумо, дар деҳоти шумо, ки ба шумо мутобиқ аст. Ана ҳаминро мо мақсад дорем, ки онро дар моҳҳои омада истода ҳатман бояд дар сатҳи ҷумҳурӣ ворид намоем. Тибқи стратегияи миллии рушди зеҳни сунъӣ мо бояд дар ҳар мактаби мамлакат аз соли 2026 бояд зеҳни сунъӣ ҳамчун фанни умумӣ ворид гардад. Фанни умумӣ, ин бисёр ҳадафи мушкил аст. Мо аввалин мамлакат мешавем дар дунё, ки дар ҳама мактабҳо инро панд намояд. Ва дар ин ҷо, масалан, барои тайёр кардани кадрҳо аввал бисёр корбарӣ карда шуда. Масалан, мо барномаи upskill кардем аз тарафи, дуруст, аз тарафи Шӯрои зеҳни сунъӣ барномаи upskill-ро ташкил кардем, ки зиёда аз 50 нафар устодони донишгоҳҳои кишвар гузаштанд омӯзиши зеҳни сунъиро дар таи як сол ва акнун онҳо дар донишгоҳҳои худ ҳамин ихтисосҳои зеҳни сунъиро ворид карданд. Шумо ҳамеша изҳор медоред, ки Тоҷикистон кишвари имкониятҳо аст. Дар воқеъ, рушди фаъолияти шумо дар ҷодаи зеҳни сунъӣ ин нуқтаро собит кард. Аммо назари на ҳама ҷавонон чунин хушбинона аст. Сабаб чист? Чаро онҳо мисли шумо тафаккури технологӣ надоранд ё ки ягон сабаби дигар бошад? Саволи бисёрам ҷиддӣ аст, аммо агар кӯтоҳ фикри ақидаи худро ба шумо агар пешниҳод намоям, маълума, ман фикронӣ дорам, ки яке аз ҳамин мушкилиҳои бисёр муҳим ин вуҷуд надоштани фикронии интиқодӣ дар соҳаи маориф. Барои ин ки барномаи таълимие, ки мо дар мактабҳо дорем, ин барнома аз даври шӯравӣ омада истодааст, яъне методология, принсипҳош. Афсӯс, ки имрӯз мо ҳамон методологияи пештараро дорем. Инро бояд ҳатман иваз намоем. Ман боварӣ комил дорам, ки роҳбари давлат ин чизро зикр карда буданд, ки бояд дар соҳаи маориф мо бояд кадрҳои ҷавониро ташкил намоем. Аз ҳам муҳим ин тарзи бурдани дарсҳо, доштани смартборду дигар чиз. Бовар кунед, ки ин вай ҳаст, як мумкин настроени одамро хуб кунад, лекин фоидааш бисёр нест. Тарзи чӣ тавр муаллим дарсро мерасонад ба талаба, чӣ тавр талабагон дарсро оид бо худ суҳбат менамоянд, чӣ намуди фикронӣ доранд, ин аслан муҳим аст. Ин фикронии интиқодӣ вақте мегӯям, маънои он дорад, ки мо бояд фикр кунем, ки информатсия гирифта истодагиро мо чӣ мақсад дорад, чӣ мурод дорад, аз куҷо пайдо шудааст, манбааш чи аст. Манбаъ он бояд легитим бошад. Ҳамин чизе, ки шумо нуварем, журналистои пешқадам, ҳамин чизро шумо дар ҳамин интервю, масалан, шумо савол дода истодед, ки бояд ҳатман ман бояд фикр кунам, ки зеҳни сунъӣ чӣ хавф дорад, чӣ не, чӣ минусҳо дар кори мо аст. Ана масалан, намуди фикронӣ дар ҳар як мактаб дар Амрико аст, дар ҳар як мактаб, хуб ё ганда, ҳаст. Ва ҳамин чизро мо бояд акун кунем. Дар академияи худ мо ҳаракат карда истодем, ки ҳамахел чизҳо шавад. Лекин ин бояд ҳатман дар сатҳи давлат шавад. Ин чизро мо бояд табдил маориф кунем. Роҳбарияти кишвар барои рушди зеҳни сунъӣ таваҷҷӯҳи амиқ дорад, яъне ки аз мо дар кишвар иродаи сиёсӣ вуҷуд дорад барои рушди зеҳни сунъӣ. Мо яке аз аввалинҳо ҳастем, ки дар Осиёи Марказӣ зеҳни сунъиро нармафзор сохтем, масалан, Академияи зеҳни сунъӣ ташкил намудем, стратегияи миллии зеҳни сунъӣ дар сатҳи давлат мо қабул намудем. Имкониятҳои Тоҷикистон барои эътироф шудан ҳамчун хаб ё маркази асосии зеҳни сунъӣ дар сатҳи минтақа чӣ гуна аст? Ман боварӣ комил дорам, ки маълум мо фундаменти бисёр ҳам зиёд дорем барои сохтани ояндаи зеҳни сунъӣ дар мамлакат. Ман дида истодам, ки мо дар Қазоқистон ҳам лабораторияи худро дорем, ЗИПЛ, дар Тошканд ҳам. Агар муқоиса намоем, ба ман равшан аст, ки фундаменте, ки мо ҳоло сохтем ва сохта истодем, ин якчанд дараҷа баландтар аст аз он шароите, ки дар давлатҳои ҳамсояи мо вуҷуд дорад. Ва барои ин, масалан, пешрафтро ба сатҳи баландтар баровардан, мо бояд ҳатман фикр намоем, ки робитаҳои бо ширкатҳои технологии ҷаҳонӣ. Ин аст ҳадафи асосии ман дар марҳилаи дуввум. Марҳилаи аввал ин фундамент сохтан буд. Роҳбари давлат дастгирӣ кардан, имконият пешниҳод кардан, ки стратегияи миллии рушди зеҳни сунъӣ қабул гардид. Ин марҳилаи аввал буд. Марҳилаи дуввум ин овардани ширкатҳои абарқудрати технологии ҷаҳонӣ барои фаъолияти дар соҳаи зеҳни сунъӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон. Шумо мегӯед, ки хаби зеҳни сунъӣ, барои ман Тоҷикистон хаби зеҳни сунъӣ шудааш ин вақте ки, масалан, Microsoft ё Google ё Amazon дар Душанбе лабораторияи зеҳни сунъии худро кушода, беҳтарин мутахассисони соҳаи зеҳни сунъиро дар мамлакати мо ба худ ба кор гирифта, барои минтақаи Осиё технологияи зеҳни сунъиро мо аз Тоҷикистон сохта паҳн менамоем. Ва ҳоло мо худамон ин имкониятро надорем, маълумот. ЗИПЛ барои карданаш мо медонед, чӣ қадар заҳмат кашидем, бисёр заҳматҳои зиёд кашидем, маълум. Шароити ҳамин ҳуқуқӣ, ба фикрам, баъзе заминаи ҳуқуқӣ ба монеа эҷод карда истодааст. Дуруст, барои ин ки қонуни паркҳои технологӣ пурра қабул гаштагӣ нест. Ҳоло як лоиҳаш қабул гардид, ҳукумат розӣ буд, лекин ҳоли пурра кумитаи андоз, дар системаи андоз вуҷудияти, масалан, преференсияҳои айти нест надорем. Ва агар мо ин паркро, мо номашро чӣ гуфта истодем? Мо инро номашро Area AI, яъне территорияи зеҳни сунъӣ гуфта истодем. Онро мехоҳем, ки ҳамин дар 5 сол, 6 соли оянда дар Душанбе бисозем. Ва дар инҷо аслан муҳим, маълум, бовар кунед, ки монеаҳои ҳуқуқӣ ин як ҷо ҳастанд. Аслан муҳим ин ҷалб кардани ширкатҳои ҷаҳонӣ, ки бовар кунанд, ки Тоҷикистон сарзамини зеҳни сунъӣ, ва дар ин ҷо мутахассисони худро ҷамъ кунанд аз мутахассисони тоҷикистонӣ. Ана ин чиз вақте ки мешавад, ман боварии комил дорам, ки баъд ҳатман, масалан, заминаи ҳуқуқӣ ва дигар факторҳо ҳам ба ҷо меоянд. Ва барои ҳамин ҳоло мо кор карда истодем, ки ҳамин дар ақаллан 6-7 моҳи оянда ақаллан як ширкати ҷаҳонӣ розигӣ диҳад, ки мо мехоҳем дар Тоҷикистон базаи худро барои Осиё дар зеҳни сунъӣ ташкил намоем. Ин аллакай дастовард мешавад. Ҳоло ферози зеҳни сунъӣ дар ин раванд кор карда истодааст. Беҳтарин. Корбарӣ рафта истодааст. Тоҷикистон сарзамини зеҳни сунъӣ, оё ин метавонад бренди ояндаи кишвар дар арсаи ҷаҳонӣ шавад? Ман боварӣ комил дорам, ки ҳамин тавр мешавад, маълума, ва хоҳад шуд, барои ин ки вақте ки ҳамин мо таърихи ҳамин 30 соли охири Тоҷикистонро мебинем, мо ягона кишваре, ки дар Осиёи Марказӣ, афсӯс, ки бо ҷанги шаҳрвандӣ, бо воқеиятҳои ҷанги шаҳрвандӣ мо дидор кардем. Роҳбари давлат аз сифр давлатро сохтанд. Ҳоло ман, масалан, дар бораи ояндаи худ ҳамчун ҷавон фикр мекунам, ман фаҳмида истодам, ки он фундаменте, ки роҳбари давлат сохтанд, мо бояд ҳамчун ҷавононе, ки мехоҳанд, ки ба мамлакати худ ягон намуди пешравӣ ворид намоянд, мо бояд фикр кунем, ки чӣ хеле ки роҳбари давлат аз ресурсҳои маҳдуд оғоз карданд кори худро, мо ҳам бифаҳмем, ки бояд 10 баробар зиёдтар кор кунем барои пешрафтар шудан дар ҳамин соҳаи зеҳни сунъӣ. Ва вақте ки мегӯем, ки Тоҷикистон сарзамини зеҳни сунъӣ, ин образи нави мамлакат, ин як видени нави мамлакат, ин як дидори нави давлат аст, ки акнун ҳоло ҳатман мо дастовардҳо дорем, вале дастовардҳои мо дар соҳаҳои дақиқ ҳастанд. Чӣ хеле шумо гуфтед, дар финтех, албатта, мо, ман гуфта метавонем, ки мо дар мумкин минтақа ҷои аввал дорем ворид кардани зеҳни сунъӣ, аммо дар, масалан, гӯем, агар идораи давлатӣ, дар ҳамин ҳукумати электронӣ бошад, Қазоқистон дар дунё яке аз 10 беҳтарин давлат мебошад дар дунё. Маъно Дар минтақа, дар дунё чизе ки Қазоқистон кард дар соҳаи идораи давлатӣ, ҳукумати электронӣ, ягон давлати минтақа накардааст. Онҳо ҳамин тавр пешрафта ҳастанд, ки бояд мо хурсанд шавем аз ин пешрафтаашон. Ва вақте роҳбари давлат ба шаҳри Остона сафар кардан, ҳамин якшанбе пеш, ҳукумати Қазоқистон ҳамин дастовардҳоро нишон дод ба роҳбари давлати мо. Ва ман бовари комил дорам, ки ҳамин ояндаро агар фикр кунем, ҳукумати электронӣ, ки Қазоқистон кард, барои мо бисёр ҳам фундаменти хуб аст. Мо метавонем, ки ваҳо агар 10 сол вақт сарф карда бошанд барои сохтани ин ҳукумати электронӣ, мо аллакай метавонем дар 3-4 сол ҳамин дастовардҳоро расем. Барои чӣ? Мо медонем, ки ваҳо чӣ намуди мушкилот доштанд, онҳо розӣ ҳастанд ба мо онро пешниҳод намоянд. Валекин ҳамин вақте ки ҳукумати электрониро кардему бо зеҳни сунъӣ пайваст кардем, арава сарзамини зеҳни сунъӣ мешавад. Ман бовари комил дорам, ки акнун ман, дастаи ман, дастаи Зепл, Шӯрои зеҳни сунъӣ, Таҷраб, ҳамаи мо дар ҳамин як ҳадаф ҳастем, ки Тоҷикистонро ба сарзамини зеҳни сунъӣ дар сатҳи ҷаҳонӣ шинос намоем.